انقلاب جدیدان تاجیک در تاثیر خدایشان جوانان تاجیک را به محفل ها جلب نموده. لحظه از نمایشنامه گرداب در تئاتر جوانان تاجیکستان. در نقش اساسی هنرمندی مردمی تغویمورод розиқов نقش اساسگذاری ادبیات نوین تاجیک صدرالدین عینی را می‌بازد. ترک توضیح خودشانی می‌بندد. من در این باره با رفیق لوحوتی نوشته بودم. خوشبختانه از مسکو خودی او را به سفر خدمتی فرستادند که از گناه‌های بنده با چشمان خود آگاهی یابد. تағоймурод розиқов ҳунарманди халқии тоҷикистон ки нақшҳои мондагоре ба мисли раис, ленин, лоҳутӣ ва айниро дар саҳнаи театр офаридааст 75 сола шуд. вай аз ҷумлаи ҳунармандонест ки баъд аз хатми донишкадаи ҳунарии Москав ба Душанбе омада театри ҷавононро таъсис дод ва то ҳол дар ин ҷо ҳунарнамоӣ мекунад. вақт вазири мо меҳрубон назарич буданд, доимо меовардан хабар мегирифтанд, баъд гуфтанд ки намин вақте ки тамом мекунед ана хобгоҳ барои шумо тайёр аст, як бино пайдо мекунем, баъд шумо театри нав ташкил медиҳед. баъд профессорони мо оид ба ҳамин корҳои дипломии моро ба ҳамин репертуари театри ҷавонон мувофиқ карданд. гуфтанд ки ҳамин 4 намоиш 5 намоиши ки мо тайёр кардем ҳамонҷо кори дипломӣ барои театр омода буд аллакай. 27 декабр худо хоҳад ҳамин сол театри мо 50 сола мешавад ва дар ин ҷо дар ҳақиқат ҳамаи ҳунармандони ин театр яке аз ҳунармандони беҳтарини ҷумҳурӣ меанд ҳамаш. ва мо ба васият карда буданд ки фарзандонам ҳамин вай накунетон пулаш кама театра, лекин барои ватан, барои халқ, барои ватон меҳнат. мо фақат барои васиятҳои муаллимомон ва барои каму беш мо ба ҷумҳурӣ ёрдам мекардам. вақт ба мо ҳаминаи ба назар гирифта то вақта худо ба шукр театра нигоҳ доштем ва то оне ки ҳастем албатта нигоҳ медорем. ҳунармандон ва театршиносони тоҷик аз вай ба унвони маҳдуд ҳунармандоне ном мебаранд ки дар иҷрои нақшҳои мухталиф нотакрор аст. ман бисёр чиз афсӯс мехӯрам ки ҳамин дар давраи шӯравӣ ҳамин маҳорати тағоймурод кам истифода бурданд дар соҳаи кино. ҳамин барои худам доимо дар фикрам вай буд, саволҳо буд, чизҳо. барои чӣ ҳеҷ ҳамун нафаҳмидам. хеле ҷо буданд сабабҳои субъективӣ ҳам буд, сабабҳои объективӣ ҳам будам хеле. лекин вақте ки Анвар Бурҳонович ӯро дар филми дарди ишқ ҳамун раиса бозӣ мекунанд, интихоб карданд, ана якта образи вай ҳамун раиси ҳамун ланг бозӣ мекунад. ин як бозофти ҳунарии сатҳи баланд аст. Кто сам? Кто? Кто украл пшеницу, а? Это чья-то злая шутка. Может, твой осел? Люди, может, он научил своего осла взваливать себе на спину мешок пшеницы и везти домой, а? дар нақшҳои тағоймурод розиқов истеъдоди драмавӣ ва мазҳакавӣ дида мешавад. худи ҳунарманд мегӯяд ки агар актёр аз иҷрои нақшҳои мухталиф ба пуррагӣ баромадан натавонад, пас вай набояд ҳунарманд бошад. аслан актёр аслан вазифашан ҳамин аст. аз ӯҳдаи тамоми нақшҳо бояд барояд ва ягон нақшаш ба дигар нақшаш монанд набошад. мутаассифона ҳозир ҳунармандое ҳастанд, актёрҳо ҳастанд ки қариб 100 нақш офаридагианд, ки нигоҳ мекунанд ҳама ҷо ба як хел аст. ҳамон мақсади асосии ҳунарманд ҳунар бояд бошад. инҷа тарс одамро буғӣ мекунад. тарс одамро аз дарун мехӯрад.
яке аз нақшҳои мондагори Тағоймурод Розиқов эҷрои нақши Ленин буд. албатта дар солҳои шӯравӣ Тағоймурод Розиқов бештар ба нақши Ленин мешинохтанд. Дар саҳнаи театр Ленини театри ҷавонон, агар дар театри Лоҳутӣ Асли Бурҳонов бозӣ карда бошад Ленина, дар театри ҷавонон дар ду спектакл, ҳам дар Ситораи раҳнамо ва ҳам дар делегатҳои Туркистон, дар ду спектакл ки Шамси Қиёмов ва саҳна гузоштагӣ, дар ҳар душам Тағоймурод Розиқов нақши Ленина бо моҳорати калон бозӣ мекунад. давоми 50 соли фаъолият Тағоймурод Розиқов беш аз 150 нақш офаридааст, аммо ҳоло низ эҷрои нақшҳоеро дар дил орзу дорад. орзум бисёр мана, лекин у коргардоне ки масалан фикри мана фаҳмаду, масалан ҳамроҳ кор карда, масалан як чиз. ин ҳунарманд мегӯяд барои эҳёи театри тоҷик ҳунармандон ва коргардонҳои хушсалиқа зарур аст. медони аллакай мо мана ҳозир барои театри миллиамон кӯшиш кардастем тайёр кунем. дар ин ҷо як вай аст, ман аз ҳамин фурсат истифода бурда мегӯям, маркази тестӣ камтар ба мо халал мерасонад, чунки баъзан яке довталабое мефиристонанд ки масалан биноишаш хуб нест, дасташ вайрона, дасту чолоқа, яъне шахсое ҳастанд ки он қадар, яъне аз ино мо актёр сохта наметавонем. ӯ вазъи театри имрӯзаи тоҷикро хароб номид ва гуфт ки бояд талошҳои зиёдеро барои ҷалби тамошобин ва тарбияи ҳунармандони босалиқа анҷом дод.